ҳамасола ҷашни рӯзи модар дар қаламрави кишвар дар сатҳи шоиста таҷлил мегардад ва пиру барно эҳтирому арҷгузории хешро ба бузургӣ ва азамати модарону бонувон ҳамчун сарчашмаи ҳаёти наслҳо баён месозанд. Ба ифтихор ва бузургдошти иди модарон санаи 5 марти соли равон дар донишгоҳ таҷлили ҷашни баҳору зебоӣ баргузор гардид. Ректори донишгоҳ профессор Ҷамшед Ҷорабоев занону бонувони донишгоҳро бо ин ҷашни фархунда иди модарон табрику таҳният намуда иброз дошт, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри рушду равнақи шахсият ва мақоми зан дар ҷомеа ҳимояи ҳуқуқи занон корҳои зиёдеро ба сомон мерасонад. Занон имрӯз дар баробари иҷрои рисолати азалии хеш, яъне модар будан ва тарбияи фарзандон дар корҳои ҷамъиятию давлатӣ саҳми босазо гузошта, ҳамчун ходими сиёсӣ, табибу омӯзгор, соҳибкору иқтисодчӣ, ҳуқуқшиносу ҳунарманд шоиста фаъолият мебаранд. Сипас дар фазои тантанавии бонувони фаъол ва пешқадами донишгоҳ ба ифтихорномаҳо ва сипосномаҳои раёсати донишгоҳ қадршиносӣ гардиданд. Баромади дастаи ҳунарии донишгоҳ ошёни меҳр бо таронаву рақсҳои дилнишин ба чорабинии ҳусни тоза зам намуда, монологи доцент Аслам Каримов дар васфи бузургии модар, саҳначаҳои ҷолиби донишҷӯён доир ба арҷгузории модар, қадру манзалати зан, модар ва меҳру садоқат нисбат ба модар ба ҳозирин пешниҳод гардид. تو بولیا حضرتی ای زن نهاد دولتی ای زن توی فر و جلال عمر خدای قسمتی ای زن متفکر بزرگ آناتول فرانس فرموده است هر باره دفتر منور عمرم را با انگشتان خاطرات ورق میزنم مادر را میبینم و هر چقدر پیش میروم باز او را میبینم و همین طریقه تا آنجا پیش میروم که دیگر جز وی و جز نامش چیزی دیگری نیست. چورابینی در فضای خوب و خاطرمند تحت سرودی دست جمعانه‌ای دسته هنری دانشگاه خاتمه یافت. گذشته از این در فاکولتетҳои сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ, молия, ба ҳисобгирӣ ва андоз барномаҳои адабӣ фарҳангӣ бахшида ба иди модарон баргузор гардида, дар онҳо оид ба равшангари рӯзгор, инсони нексиришту нексухан, модар, озмунҳои шеъру суруд баргузор ва саҳначаҳои тарбиявӣ намоиш дода шуданд.